Салом ба ҳама тамошобинон, шумо қарор доред дар саҳифаи Технологтиҷи. Агар навор ба шумо писанд ояд, ҳатман ба канал обуна шавед ва фикрҳоятонро дар поён нависед. Мо бошад сар мекунем. Рафтем. Автостек. Arcusin автостек махсусан сохта шудааст барои ҷамъоварӣ кардани дарахтҳо ва дарахтҳои ҷамъоваршударо ба макони муайяншуда мегузорад. Ҳамагӣ Arcusin автостекро як одам идора мекунад ва бехатар, барои он ки тақрибан 35 метр дуртар васл мешавад. Дуюм, Мегасвинг. Мегасвинг махсусан сохта шудааст барои интиқол додани присепҳои фура. Чархҳои Мегасвинг ба мисли чархҳои қатора мебошад ва дар роҳи оҳан истифода бурда мешавад. Мегасвинг қобилияти бардоштани ҳамагӣ то 66 тонна вазнро дорад. Як дона Мегасвинг ҳамагӣ 270 000 евро мебошад. Айни ҳол Мегасвинг аз ташхис мегузарад ва баъд ба фурӯш гузошта мешавад. Сеюм, Pantner T14. Pantner T14 сохта шудааст барои кӯҳҳои баланд, ки қобилияти баромадан дорад ва ҳатто телечкаи ӯ то 360 градус тоб мехӯрад, яъне ба мисли нули танка. Ва ин номро низ аз мисли танк мондаанд. Танк T34 не, Pantner T14. Чорум, Sidekick. Sidekick барои ҷавз кардани газонҳо сохта шудааст. Пешвақтҳо барои ҷавз кардани газонҳо омагӣ 5 нафар кор мекард ва ҳозир бошад як нафар кори Sidekick танҳо барои ҷавз кардани газонҳост. Divine сохта шудааст барои тоза кардани дарёҳои дар даштҳо буда. Ҳамагӣ аз 8 чархҳои калон иборат аст ва дар ду қисми чархҳои пеши рост ва чап махсусан теғҳо ҷойгир шудаанд барои алафҳоро даровидан ва дар қисми мобайн як теғи калон барои кандани ҷӯйборҳо ҷойгир шудааст. Агар навор ба шумо писанд омада бошад, ҳатман ба канал обуна шавед ва фикрҳоятонро дар поён нависед.